ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбати барномаи иттилоъоти ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. ҷумҳурии Тоҷикистон пас аз ба даст овардани истиқлоли давлатӣ дар раванди ташаккули низоми давлатдорӣ баробари қабули рамзҳои давлатӣ парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро низ қабул кардааст. қабул ва афрохта шудани парчами давлатӣ нишонаи ҳастӣ ва пойдории давлатдорист. гузориши ҳамкорони мо. парчами давлатии Тоҷикистон 24 ноябри соли 1992 аз ҷониби Шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ ва қабул гардидааст. Он дар баробари нишон ва суруди миллӣ рамзи асосии давлат ва нишони соҳибихтиёрии миллати тоҷик аст. ҷой ва тартиби барафрохтани парчамро қонун муайян кардааст. парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми сохторҳо, мақомотҳо, вазорату идораҳои давлатӣ махсусан сар карда аз қароргоҳи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, суди конститутсионӣ, суди олӣ иқтисодӣ ва дигар ниҳодҳои давлатӣ афрохта мешавад. имрӯз тартиби истифодаи парчами ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми маросиму маъракаҳои давлатӣ истифода карда мешавад. имрӯз дар тамоми намояндагиҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар хориҷи кишвар дар пештоқи онҳо афрохта мешавад ва дар истифодаи онҳо пеш аз ҳама дар ҷумҳурии Тоҷикистон нест ки он намояндагиҳои дипломатие ки хориҷие ки имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст ё дигар парчамҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон истифода мекунанд вобаста ба ин низ қонунгузорӣ танзим кардааст ки онҳо набояд аз парчами ҷумҳурии Тоҷикистон калонтар ё паҳнотар ё баландтар бошанд. ҳамчунин парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар пешгоҳи бинои Созмони Милали Муттаҳид ва бинои дигар созмонҳои бонуфузи ҷаҳон ки Тоҷикистон узви онҳо мебошад нурафшонӣ мекунад. бо эҳтирому арҷгузорӣ ба ин рамзи ватандорӣ парчами давлатии Тоҷикистон дар маркази ҷумҳурӣ шаҳри зебои Душанбе дар пояи баландтарин афрохта шудааст ки имрӯз мояи ифтихори ҳар як шаҳрванд буда майдони ҷойгиршавии он макони дӯстдоштаи сокинону меҳмонони мамлакат гардидааст. 30 августи соли 2011 парчами баландтарин дар ҷаҳон бо баландии 165 метр ва паҳноии он бо 60 ва бари он бо 30 метр афрохта шуд ки ин низ барои мо ҷавонон умуман барои тамоми тоҷикистониён боиси ифтихор буд ки мо бори дигар собит сохтем ки ҳам ниёгони мо ва худи мо парчамбардор ҳастем, ба тамоми рамзҳои давлатӣ арҷ мегузорем. беэътиноӣ ва беэҳтиромӣ зоҳир кардан нисбат ба парчами давлатии Тоҷикистон ки муқаддасоти миллат аст аз одоби инсонӣ набуда дар назди қонун ҷавобгарӣ дорад. дар қонунгузорӣ низ барои беэътиноӣ ё беэҳтиромӣ нисбати парчами давлатӣ ё муқаддасоти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дар кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 483 прим ва дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҷавобгарӣ муқаррар карда шудааст. хушбахтона имрӯз аз ҷониби мардуми Тоҷикистон боре ҳам нисбати рамзҳои давлатӣ, муқаддасоти давлатӣ беэҳтиромӣ зоҳир нагардидааст ки ин низ аз фарҳанги баланди мардуми тоҷик шаҳодат медиҳад ки мардуми тоҷик дар ҳақиқат ба рамзҳои давлатии хеш арҷгузор ҳастанд. муҳим аст ки маъно ва моҳияти афрохта шудан ва ҳамеша парафшон будани парчамро насли ояндасози давлат ҷавонон дарк намоянд ва ба поку муқаддас будани он арҷ гузоранд. Зульфия Раҳимзода, Баҳодири Қурбон, Фирӯзи Мусо, Ахбор. дар доираи омодагиҳо ба 30-солагии истиқлоли давлатӣ ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат раванди корҳои ободонию созандагӣ бо авҷу суръати баланд идома дорад ки бо амалӣ кардани иқдомоту ташаббусҳои созанда дастрасии аҳолии кишвар ба хизматрасониҳои иҷтимоӣ беш аз ҳар вақти дигар беҳтар мешавад. шарҳи Маҳмадалӣ Сафар. дар доираи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ки ҳадаф беҳтар намудани вазъи иҷтимоиву иқтисодии минтақаҳои кишвар бо шуғли пурмаҳсул таъмин кардани аҳолӣ ва баландбардоштани фаъолнокии иқтисодии сокинон ва давраи омодагӣ ба таҷлили сазовори 30-солагии истиқлоли давлатӣ аст, дар шаҳр ноҳияҳо даҳҳо иншооти таъиноти гуногун сохта мавриди истифода қарор гирифтанд. натиҷаи босамари ин ҳадафи созандаву бунёдкорона собит намуд ки рушди деҳот ба таври бесобиқа таъмин ва дар баробари ободу зебо гардидани симои шаҳру деҳот барои бо шуғли доимӣ фаро гирифтани аҳолӣ ҷойҳои нави корӣ муҳайё карда шавад.
дар доираи иқдомот ва ташаббусҳои созанда то моҳи сентябри соли 2021 ба нақша гирифта шудааст ки дар шаҳр ноҳияҳои кишвар беш аз 25 000 иншооти иҷтимоиву истеҳсолӣ ва сайёҳӣ бунёд ва ба истифода супорида мешаванд ки ин боиси ташкили даҳҳо ҳазор ҷойҳои нави корӣ ва ҳалли бисёр мушкилоти иҷтимоии аҳолӣ хоҳад шуд. дар доираи эълон гардидани соҳаҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ иншоотҳои таъминоти гуногун ба нақша гирифта шудааст ва то ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ба истифода дода шавад. То ин ҷониб аз шумораи умумии иншоотҳои ба нақша гирифташуда 12242 адад аллакай сохта ба истифода шудааст ва дар ин раванд зиёда аз 40648 ҷойҳои нави корӣ таъсис дода шудааст. солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо истифода аз имконоти мавҷудаи кишвар рушди ҳунармандӣ аз ҷумла ҳунарҳои мардумӣ ва соҳаи сайёҳӣ бахусус сайёҳии экологӣ, табобативу солимгардонӣ, таърихиву этнографӣ, фарҳангӣ, кӯҳнавардӣ ва дигар намудҳои сайёҳӣ инчунин таъсиси инфраструктураи соҳа тадриҷан таъмин карда мешавад ки ин тадбир барои рушди устувори иҷтимоиву иқтисодӣ ва баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум ва ҷиҳати ташкили инфраструктураи муосир дар деҳоти кишвар заминаҳои боэътимод фароҳам меорад. муқаррар намудани имтиёзот дар доираи солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо мақсади ҳавасмандии ҳунармандон ва ҷалби ҳарчи бештари сайёҳон имкон фароҳам овард ки дар шаҳру деҳоти мамлакат коргоҳҳои хурду миёнаи истеҳсолӣ бунёд гардида даҳҳо меҳмонхонаву марказҳои хизматрасонӣ сохта ба истифода супурда шаванд. дар як муддати кӯтоҳи вақт деҳоти кишвар бо бунёди инфраструктураи зарурӣ куллан симои нав касб карда марказҳои хизматрасонӣ бо шароити мусоид мавриди баҳрабардории сокинон қарор гирифтааст ки раванди созандагиву ободонӣ бо суръати баланд дар ин самт идома дорад. дар ноҳияи Рашт ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир карда шуда. Сол то сол сохтмони муассисаҳои таълимӣ дар деҳоти ноҳия вусъат меёбад. Сохтмони мактаби дуошёнаи замонавӣ дар деҳаи Шулонак иборат аз 11 синфхона ва тамоми таҷҳизоти таълимӣ бо дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ идома дорад. гузориши Идигули Маҳмуд аз ноҳияи Рашт. раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни сисолагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳама ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Рашт рӯз то рӯз вусъати тоза касб мекунад. аз ҷумла ҷавонони деҳаи Шулонаки ҷамоати деҳоти Қалъаи Сурх ки дар Федератсияи Россия кору зиндагӣ доранд, соли ҷорӣ иқдом гирифтанд то саҳми худро дар раванди корҳои созандагӣ ва пешрафти таълиму тарбияи хонандагони муассисаи таълимӣ гузоранд ки шароити таҳсили онҳо боз ҳам беҳтару хубтар гардад. зеро солҳо бо зиёд шудани шумораи толибилмон нарасидани синфхонаву кабинетҳои фаннӣ ба назар мерасад. барои сазовор пешвоз гирифтани 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонони деҳа иқдом гирифтанд ки 8 синфхона ва 3 кабинети замонавӣ сохта ба истифода диҳанд. соли ҷорӣ дар муассисаи таълимии деҳаи Шулонак беш аз 750 нафар хонанда таҳсил дошта. бинои таълимии амалкунанда солҳои 80-уми қарни гузашта бунёд шуда. деворҳои иншооти дуошона асосан битонӣ мебошад. ин аст ки аснои ба нақша гирифтани бинои дуошонаи замонавӣ шароити маҳаллу зимистони тӯлониро ба назар гирифта сохтмончиён иншоотро аз хишти пухта ва синфхонаҳои кушоду барҳаво бунёд карда истоданд. дар баробари ин аз рӯи лоиҳаи пешбинишудаи сохтмончиён барои фаъолияти мутаъддили синфхонаву кабинетҳои фаннӣ ва дигар зериншооти бунёдшавандаи муассисаи таълимии деҳаи Шулонак дар мавсими тирамоҳу зимистон дар шафати иншоот шабакаи алоҳидаи гармдиҳӣ сохта мешавад то дар як вақт аз нерӯи барқ ва ангишт бинои муассисаи таълимӣ бо гармӣ таъмин карда шавад. ба гуфти сарвари муассисаи таълимӣ барои анҷоми корҳои сохтмонӣ ҷавонони деҳа маблағи зарурӣ ҷудо карданд то иншоот бо масолиҳи сохтмонӣ пурра таъмин карда шаванд. имрӯзҳо коргарон ҷиддуҷаҳд доранд ки то фарорасидани хунукиҳои зимистон боми бино пӯшонида шавад то корҳои боқимондаи сохтмонӣ бо назардошти боду ҳаво дар дохили иншоот анҷом дода шавад. аз рӯи нақшаи пешбинишуда ҷавонони
деҳаи шулонак мақсад доранд ки бинои муассисаи таълимиро дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ ба истифодаи омӯзгорону хонандагон диҳанд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. мавзӯи дигар, истифодаи самараноки замин бо мақсади рушд бахшидани соҳаи кишоварзӣ ва таъмини бозори истеъмолӣ. Дар ноҳияи Дарвоз барои дар ҳама фасли сол таъмин намудани сокинон бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ ба зиёд намудани майдони гармхонаҳо таваҷҷӯҳи махсус равона карда мешавад. Самандар Искандарзода аз самараи дастранҷи аҳли заҳмати ноҳияи Дарвоз гузориш омода намудааст. ноҳияи Дарвоз яке аз ноҳияҳои кӯҳистони мамлакат ба шумор рафта, ҷиҳати таъмини бозори истеъмолӣ ва расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, таъмини амнияти озуқаворӣ, фаъолияти дастаҷамъонаи сокинон, 690 хоҷагии деҳқонии инфиродиву коллективӣ ва як кооперативи истеҳсолӣ ба таври лозима ба роҳ монда шудааст. бунёди гармхона ва бо ин васила ба даст овардани натиҷаи дилхоҳ яке аз самтҳое аст ки дар баробари дигар бахшҳои соҳаи кишоварзӣ дар ноҳия ҳамасола тақвият бахшида мешавад. дар ноҳия 38 адад гармхона мавҷуд ҳастанд ки имрӯз аксарияти онҳо ҳосили дилхоҳ дода истодааст. аз ҳисоби ҳосили лимӯхонаҳо ба ҳолати имрӯза яъне 3 тонна лимӯ истеҳсол карда шуд ки ҳам ба бозори ноҳия ва шаҳри хурд содирот карда шуд. ва соли ҷорӣ бошад бо дастгириҳои асосгуроҳи сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки сафари корӣ моҳи август ба ноҳияи Дарвоз доштанд, дар ҳудуди ноҳия 2 адад гармхона ба истифода дода шуд ки инам бошад як ададаш барои парвариши лимӯ ва як ададаш барои парвариши сабзавот мебошад. дар соҳаи кишоварзии ноҳияи Дарвоз 72% аҳолии қобили меҳнати ноҳия кору фаъолият менамоянд. дар ноҳия саҳми хоҷагиҳои деҳқонӣ дар истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ 34%, хоҷагиҳои инфиродӣ 48% ва ассотсиатсияҳои хоҷагиҳои деҳқонӣ 28%-ро ташкил медиҳад. соҳаи кишоварзӣ яке аз соҳаҳои асосии ноҳия ба ҳисоб меравад. зиёда аз 72% аҳолии қобили меҳнат ба ин соҳа машғул ҳастанд. соли ҷорӣ дар майдони 1467 гектар киши зироатҳо гузаронида шудааст ки аз ин бошад 507 гектараш ғалладонагиҳо, 155 гектар картошка, 80 гектар сабзавот ва 827 гектар зироатҳои хӯроки чорво киш карданд. ва дар ноҳия 259 гектар майдони боғҳо мавҷуд аст ки аз ин бошад 149 гектараш боғҳои мевадиҳанда ҳастанд. ва кишоварзони ноҳия тавонистанд ки дар мавсими соли ҷорӣ ҳосили дилхоҳ ба даст оранд. ба даст овардани муваффақияти бештар, афзоиш додани истеҳсоли маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ва қонеъсозии талаботи бозори истеъмолӣ аз ҳадафҳои аслии кишоварзони ноҳияи Дарвоз ба шумор меравад. мо дар гармхонае қарор дорем ки ҳамаш ба технологияи замонавӣ коркард шудааст. истифодаи тухмии хуб, сари вақт додани доруҳои минералӣ ва нигоҳбини хуби он боис мешавад ки ҳосил баланд гардад. натиҷа ҳамин аст ки имрӯзҳо аҳли заҳмат дар гармхонаҳои бунёдшуда бо риояи агротехникаи парвариш, истифодаи усулҳои пешқадам ва тавсияи мутахассисони соҳаи кишоварзӣ фаъолият доранд. ҳамзамон ҳосили ба даст омада хоҷагидорону кишоварзонро ҳавасманд намуда, онҳо ба таҳкими соҳа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир кардаанд. аллакай хоҷагидорон самараи дастранҷи худро дар бозору марказҳои савдои шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва шаҳри Душанбе пешниҳоди сокинон гардонидаанд. гармхона аз масоҳати 0,15 сотих иборат буда, дар он 7 нафар коргар кор мекунем. дар гармхона ба парвариши бодринг, помидор, қаламфур машғул буда, аллакай дар ҳосилғундорӣ қарор дорем ва аллакай аз чанд намуди он ҳам дар бозорҳои дохили ноҳия ва ҳам бозори Душанбе фиристода шудааст. ҳосили олам дар гармхона бисёр аст. мо корро давом додастем. ташкили гармхонаҳо дар самти рушди соҳаи кишоварзию таъмини бозори истеъмолӣ мусоидат намуда, бо ин васила сокинони маҳаллӣ низ соҳиби ҷойи кори доимӣ мегарданд. соҳибкоро гармхона ташкил карданд дар ноҳияи Дарвоз. мо ҳамиҷа омада кор мекунем, маош сари вақт мегирем, зиндагиро пеш мебарем. ине ки дар хона мешинем, иҷа омада кор мекунем.
аҳли заҳмати ноҳияи Дарвоз талош доранд ки бо роҳи зиёд кардани шумораи гармхонаҳои замонавӣ ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобида ва истифодаи имконоти ҷойдошта ҷойҳои нави корӣ фароҳам оварда бо ин васила дар баланд бардоштани сатҳи зиндагии сокинони ин ноҳияи кӯҳистони мамлакат ва рушди соҳаи кишоварзӣ саҳми назаррас гузоранд. Самандар Искандарзода, Маҳмадсаиди Камол, Салоҳиддини Неъмат, Ахбор. идомаи ахбор. мамнунгоҳи табиии давлатии Зоркул яке аз мавзеъҳои табиии махсус муҳофизатшавандаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, барои беҳтар ба роҳ мондани фаъолияти кормандони он диққати зарурӣ дода мешавад. мавзӯъро ҳамкоронамон идома медиҳанд. мамнугоҳи табиии давлатии Зоркул дар масоҳати 87770 гектар доман густурда дорои табиати нотакрор ва ҳайвоноти нодири ваҳшӣ мебошад. мамнугоҳ дар баландии зиёда аз 4000 метр аз сатҳи бар қарор дошта, табиаташ тунд буда дар фасли зимистон хонукиҳо дар ин мавзеъ аз 40 дараҷа ҳам мегузаранд. ба ин хотир Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба мақсади беҳтар намудани шароити меҳнатии нозирони табиати мамнугоҳ ба ихтиёри онҳо лавозимоти муҳим дод арз медорад сардори мамнугоҳи табиии давлатии Зоркул Худобахш Муборак Қадамов. ба мо як воҳиди техникӣ з қабили тамғаи нива, яъне ба мо кӯмак кардан ки ин яке аз тӯҳфаи беҳтарин барои мамнугоҳ буд ки барои дар минтақаҳои боло баромадан ҳар як воҳиди техникӣ қадар қувват надорем. мо хеле аз вай шод ҳастем, хеле мамнун ҳастем. бо ба ғарзи барои муҳофизон 4 намуд пӯшокҳои зимистонаву тобистонаву фиристонда шуданд. азбаски мамнугоҳ дар ҳудуди даштҳои баландкӯҳи Помири шарқӣ ҷойгузин аст, фақат 3 моҳ ҳаво дар ин ҷо нисбатан гарм буда, бо оғози тирамоҳ рӯзҳо басе сард мегарданд. аз ин рӯ нозирон ба либоси махсуси гарм эҳтиёҷ доранд. чунин омилҳоро ба инобат гирифта барояшон либосҳои гарм дода шуданд. иловатан ба мақсади таъмин намудани назорати сифатнок ба ихтиёри онҳо таҷҳизоти техникӣ аз қабили дурбинҳо, ҳароратсанҷҳо ва доруворӣ гузошта шуданд. аз ҳудуди мамнугоҳи Зоркул 2 хатсайри сайёҳӣ мегузаранд ки яке аз он аз лаби кӯли Зоркул кашол меёбад. масоҳати умумии кӯл зиёда аз 38 километри квадратӣ буда, дар баландии 4126 метр аз сатҳи бар қарор дорад. аз рӯи иттилои кормандони мамнугоҳи табиии давлатии Зоркул, дар гирду атрофи кӯл 15 намуди ҳайвоноти ширхӯри ваҳшӣ, 118 намуд паррандагон ва дигар ҳайвонҳо сукунат доранд. аз рӯи ҳисоботи охирин ки соли 2015 гузаронида шуд, дар мамнугоҳ наздики 20 000 сар гӯсфанди кӯҳии Маркополо, 9 сар бабри барфӣ, 3 сар хирси мала ва дигар ҳайвоноти ваҳшӣ мавҷуданд. ба мақсади мусоидат намудан ба афзоиш ва ҳифзи онҳо, ҳама гуна шаклҳои хоҷагидорӣ дар ҳудуди мамнугоҳ ман буда, ба ин мавзеъ фақат бо рухсатномаи махсуси роҳбарияти мамнугоҳи табиии давлатии Зоркул сайёҳони экологӣ ворид мешаванд. бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор ба анҷом расид. хайр, саломату сарбаланд ва бо барномаҳои телевизиони Тоҷикистон бимонед.